муносибат миёни Манчестер Юнайтед ва Роналду то ҷои бад шудааст. рондани ӯ аз рӯйхати бозингарони асосии даста ин аллакай гувоҳӣ аз муташанниж будани робитаҳо мебошад. байни онҳо чӣ гап шуда бошад? Кӣ ӯро бад мебинад? ноҳурматии даста ба легенда ё Роналду худро аз даста боло монда рафтор дорад? ҳамаашро ҳарф хоҳем зад. лайкро зер карда тамошоро идома диҳед. рафтем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. тамошои ҳама рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои шарики мо 1x боз ҳам ҷолибтар гардонеду бо коэффициентҳои баланди он фоидаи пулӣ ба даст оред. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳои канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. майда нофаҳмиҳои Роналду ва Манчестер Юнайтед ба муноқишаи калон оварда расонид. ҳамаи сабру тоқати онҳо дар бозӣ бо Тоттенхэм кафид. аслан Манчестер бо ҳисоби 2-0 лондониҳоро шикаст дод, вале расонаҳои хабарӣ тамоман дар бораи дигар мавзӯъ ҳарф мезаданд. Роналду ягона бозингаре буд ки берун аз майдон тамрин мекарду пеш аз садои ҳуштаки довар рост ба утоқ либоси вазкунӣ рафт. ҳама менавиштанд ки Роналду аз оне ки дар ҳайати асосӣ шомил нашуд, норозигӣ баён мекард. рӯзноманигори варзиши Лория Витвел маълумоти бештарро пешкаш карда гуфт ки Роналду қабул накард ки дар қисмати дуюм ба майдон барояд. ман ин масъаларо бадтар ҳал мекунам, ҳоло ғалабаро бояд ҷашн гирем. Тенхак оиди ин мавзӯъ посух дод. рӯзи баъди сармураббӣ ба ваъдааш вафо карду даста Роналдуро аз рӯйхати бозингарон хат зад ки муқобили Челси кӯмак расонида наметавонад. ҳамчунин қайд карда шуд ки Роналду ба муддати дар алоҳидагӣ тамрин мекунад, на бо даста, то он даме ки бос ба ин чиз иҷозат надиҳад. бале, Роналду аз баромадан ба бозӣ даст кашид. оқибати ин кор бад аст. ба рӯҳия ва рафтори дигарон ҳам ин амалаш таъсири бад мерасонад. ман сармураббӣ ҳастам ва ҷавобгӯи фарҳанги болои варзишӣ ба ҳисоб меравам. мутаассифона ин аввалин бор нест ки Роналду ин амалашро мекунад. дар бозиҳои пеш аз мавсимӣ низ бо Райо Валикано ӯ пеш аз анҷоми бозӣ аз майдон баромада рафт. ин гуна амал барои мо қобили қабул нест. мо як даста ҳастем ва бояд то анҷоми бозӣ дар майдон бошем. Тенхак ҳамин суханонро гуфта буд. муносибати онҳо аллакай аз он давр бад шудан гирифт. сценарие ки касе пешгӯӣ кардан наметавонад. Роналду талаб мекунад ки дар ҳаят ба ӯ ҷой дода шавад. барои Тенхак бошад ягон кас ситора намебошад. ҳама баробар. агар дар философияи бозиаш касе рост наояд, ӯ ба майдон намебарорад. ин ҳама рӯйдодҳо сунамии реаксияро ба бор овард. ҳамагон ба ду гурӯҳ ҷудо мешуданд. баъзеҳо мегуфтанд ки Роналду худро аз даста боло мешуморад. дигарон бошад мегуфтанд ки даста ба легендаи футбол ноҳурматӣ мекунад. Роналду бо ин посташ дар Instagram навишта буд ки болои касе фишор набояд бошад. инҷо Манчестер Юнайтед аст ва мо бояд як даста бошем. ба наздикӣ ин кор мешавад. аз ин навиштаи Роналду маълум аст ки ӯ амали худро дуруст мешуморад. хоҳари Криштиану Алма аз ин рӯйдодҳо худро дар канор нагирифт. ӯ бо суханони пурмазмун бародарашро дастгирӣ карда қайд кардааст ки қаҳрамони бузург ва ишқи ҳаёти ман то охир дар барат ҳастам. ноҳурматӣ нисбати ту набояд рӯҳшикаста кунад. кореро ки намехоҳӣ анҷом наде. ӯ дар инстаграми худ инҳоро навишт. новобаста аз ин одамон ҳоло ҳам Роналдуро критика карда истодаанд. агар ӯ ин корро карда бошад, шармандагии калон аст. ин амалҳо ноҳурматӣ нисбати дастаю сармураббӣ ва мухлисон мебошад, қайд кардааст собиқи ҳимоятгари англис Дени Милс. ана ин бошад суханони рӯзноманигори шинохта Пер Морган ки ба Тенхак рабт дорад. вақте ки футболбоз тамрини зиёд мекунаду дар натиҷа ӯро ба майдон намебароред, ин ноҳурматӣ нисбати ӯ ба ҳисоб меравад. Роналду пеш аз оғози мавсим норозӣ буд. дар бозӣ бо Райо Валикано барвақт ба хона рафт. чанде пеш аз тағйирот даст кашиду пеш аз анҷоми бозӣ ба хонааш рафт. аз афташ Тенхак ноэҳтиромӣ мекунад. Анри низ оиди ин масъала ҳарф зада буд. Тенхак нафаре аст ки тарафдори Манчестер аст, на ягон шахсият дар алоҳидагӣ. ҳама оиди ҷоизаҳои Роналду ҳарф мезананду касеро ба ӯ баробар намекунанд. вале саволи асосӣ ин аст ки айни ҳол ӯ чӣ кӯмак ба даста метавонад расонад. ӯ ҳатто дар мавқеи ноқулайаш бозӣ мекунад. собиқ бозингари даста Патрик Эвра чунин гуфт: агар Тенхак характери ӯро ҳурмат кунад, Роналду ҳама қувваашро ба кор мебарад. легендаи МЮ Петр Шмейхел қайд кардааст ки ин аввалин бор аст ки ба ӯ нигоҳ карда ғамгин мешавам. дар асл ӯро пуштибонӣ мекардам, вале ин ҳолат ҳамаро сарҷамъӣ мебояд. дар умум ин ҳама ҳодисаҳо ба хубӣ нестанд. аз тамринҳо рондани Роналду барои ӯ натиҷаи бад мерасонад. ҷоми ҷаҳон баъд аз як моҳ оғоз мешавад ва ҳар як дақиқа барои Роналду бояд ба тамрину омодагӣ гузарад. барои дар
формаи худ будан бозингар бозӣ бояд кунад, на ин ки берун аз майдон вақт гузаронад. ӯ албатта ба ҷоми ҷаҳон бо мунтахабаш меравад, вале то куҷо бо ин аҳвол метавонад ба дастааш муваффақият биёрад. баъзе манбаъҳо хабар медиҳанд ки тенхак Роналдуро зимистон аз даста гусел мекунад. ҳамчунин маоши баландаш ба даста то ҷое зарар мерасонад агар ӯ бозие анҷом надиҳад. ӯ айни ҳол 500 000 паунд дар як ҳафта мегирад. ба ин характеру маош касе қаблан талабгори ӯ нашуда буд. инҷо варианте ки мутахассисон пешгӯӣ мекунанд ба таври агенти озод ба дастаи Барселона ҳамроҳ шавии Роналду мебошад. каталониҳо мехоҳанд аз Депай халосӣ ёбанду ба Левандовски кӯмакрасон ҷӯянд. хислатҳои Левандовски ва Роналду шабеҳӣ доранд ва метавонанд ҷуфти хубе шаванд. ана баъзе чизҳо муқобили ин гузариш мешаванд. масалан Барселона ба даври плей-оффи Лигаи Чемпионҳо намебарояд ва Роналду бозингари қаблии Реал Мадрид аст. варианти дигар гузариш ба Челси. роҳбарияти нави лондониҳо метавонистанд тобистон Роналдуро ба дастаашон баранд, вале Тухел ба он муқобилат карду дӯсти худ Обамянгро харидорӣ кард. ҳоло бошад Тухел несту Поттер хоҳиши кор бо легендаҳоро дорад. Челси дар Лигаи Чемпионҳо бозиро идома медиҳад ки як плюси калон барои Роналду мешавад. агар маоши кам ӯро қаноатманд кунад, пас Роналду ба Спортинг бармегардад. ин даста ҳам имкони баромадан ба плей-оффи Лигаи Чемпионҳоро дорад. як варианти дигар ҳам ҳаст ки Роналду баъд аз ҷоми ҷаҳон шояд ба карьераи аврупоии худ хотима диҳад. дар ин сурат дастаҳои осиёӣ ба ӯ мароқи зиёд мекунанд. ҳамчунин пешниҳодҳо аз MLS низ мешаванд. Майами ва Galaxy дастаҳои солхӯрдаҳои футбол ба шумор мераванд. дӯстон, шумо ояндаи Роналдуро чӣ гуна мебинед? лутфан дар комментария нависеду лайк гузоштанро фаромӯш накунед. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият мемонед.